Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук бо қоидаҳои бокс байни варзигари бебохти тоҷик Шавқат Раҳимов бо рекорди 16-0 ва варзигари бритонӣ Ҷо Кордина бо рекорди 15-0 рӯзи 5 ноябр дар Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ислам Махачев оиди муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс фикрҳояшро баён кард. бахти Леон Эдвардс баландӣ кард. Усман дар давоми тамоми муҳориба бартарӣ дошт. Дар якум раунд Леон Усманро ба замин афтонд ва пушти ӯро гирифт. Аммо раундҳои дигарро Усман ба осонӣ гирифт. Усман ӯро ба замин афтонд ва дар он ҷо ӯро идора мекард. Ман 100% боварӣ дорам ки дафъаи дигар Усман ғолиб мешавад, чунки Леон доим як проблема дорад. Барои ӯ ҷангидан бо гӯштингирҳо душвор аст, гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки дар ҳақиқат Леон Эдвардс аз рӯи балҳо бой дода истода буд, аммо дар охири панҷум раунд ӯ тавонист ки Камару Усманро ба нокаут рой кунад ва соҳиби камарбанд шавад. дӯстон, шумо бо суханҳои Ислам розӣ ҳастед? оё ба фикри шумо бахти Леон баландӣ кард ё ин ки вақти Усман аллакай гузаштааст? Фикротонро нависед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Гловер Тейшейра гуфт ки дар реванш бо чемпиони ҳозира Иржи Прохаски чӣ кор мекунад. дар реванш ман таслим намешавам. якум муҳориба бо қоидаҳои ман гузашт ва дар реванш низ ман ҳамон корҳоро мекунам. албатта ки каме тағйиротҳо мешавад, чунки рақиби ман низ бо дигар нақша мебарояд. ин дафъа ман коре мекунам ки дигар дар доми ӯ наафтам. дар якум муҳориба ман бартарӣ доштам ва то панҷум раунд ман ғолиб шуда истода будам ва коре ки шуд ягон кас интизор набуд. ҳадафи ман баргардондани камарбанд аст. нақшаи ман барои ин муҳориба дар ҳар як раунд ғолиб шудан аст. ӯ дар замин худро хуб нишон дод ва хуб худро ҳимоя мекард ва барои ҳамин реванши мо аз якум муҳориба дида дурахшонтар хоҳад шуд, гуфтааст Тейшейра. дӯстон, бояд қайд кард ки реванш байни Гловер Тейшейра ва Иржи Прохаска рӯзи 10 декабр дар турнири UFC 282 ба нақша гирифта шудааст. шаби гузашта байни чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ва блогери машҳури доғистонӣ Хасбулла Магомедов муноқиша шуд. чанд муддат пеш Хасбик дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин наворро гузошт ва гуфт ки номи хуруси худро Конор Макгрегор мондааст. Конор то имрӯз ягон ҷавоб надода буд, аммо шаби гузашта ҷавоб дод ва ҷавоби хеле сахт дод. ман бо шодӣ ин маъюби майдаҳак Хасбулларо ба дарвоза мепартофтам. чанд пул аст ӯро гол задан. майдаҳаки буйгини ҳаромзода. як рӯз не як рӯз ман ба ин ҳадафи худ мерасам ва ба онҳо гол мезанам, навиштааст Макгрегор. ва дӯстон, Хасбик хаб накард ва дар ин суханҳои Макгрегор чунин ҷавоб дод. ман комментариҳои худро намехонам. намедонистам ки касе даҳони худро кушодааст. ту ин корро карда наметонӣ. таҳдидҳои ту аз виски дар шишабудаи ту бадтар аст. яктай аз мо аллакай рекорди бебохти худро нигоҳ дошта тавонист. маконро равон кун, навиштааст Хасбик. ва дӯстон, баъд якчанд дақиқа Конор Макгрегор ин суханҳои навиштаашро удалид кард, чунки бисёри мухлисо ӯро танқид карданд ки зураш ба одамони солим нарасид ва акнун ӯ тарафи шахси маъюб зурӣ карда истодааст. дӯстон, ба фикри шумо Конор кори хуб кард ё ин ки одам бояд чунин корҳоро накунад? шахсан ман фикр мекунам ки Конор метавонист ки ба монанди Хасбик ягон шӯхӣ кунад, аммо одами маъюбро маъюб гуфтан ва ба ҳоли ӯ хандидан ин кори хуб нест. ҳатман фикротонро нависед, дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.